як занакашуш фақат мезадош масту арақнуш буд. Ман шуша задаму занша гирифтум. Чӣ мешава? хеле кори зишту бадера муртакиб шиде, гуноҳи кабираро анҷом доде. субҳаналлоҳ, як оиларо шумо пош доде ва фикр мекунед ки хеле кори хуб карде. тасаввур ку як марди бегона вақте ки ту қатъи ҳамсару ҷанҷол мехӯрӣ, биёяд тара бизанаву занта бигира бара. чӣ мешава? яъне шумо вақте ки бо ҳамсартун ҷанҷол мехӯред, шахси саввум аз канор шуморо вақте ки мебина, албатта тасаввур мекунад ки ҳамин мард хеле марди золиме аст. вале вақте аз ҳақиқати кор огоҳ мешава, шояд ҳамин зан худаш гунаҳгор аст. баъзе занҳо чунон бадахлоқу бадзабоне ҳастанд ки мардака маҷбур мекунад ки ӯро якдумуш бизанад. асаб асабаш бозӣ мекунад. баъзе занҳо ҳамин хел ҳастанд. хуб, агар ҳамун зан талоқ нагирифта, агар ту ӯра шавҳарша задиву гирифтиш, бисёр гуноҳи кабираро муртакиб мешавӣ. ва агар ӯ зана гирифта бошӣ, масалан ба гуфти худат никоҳ карда бошӣ, никоҳи шумо фосидай. ҳазор бора ҳам никоҳ бикун, никоҳи шумо фосидай. никоҳ дуруст шидагӣ нестай, чунки ӯ зан дар никоҳи ӯ мардай. хуб, агар бигем маҷбурӣ ӯро агар талоқ ҳам дода боша, шумо бисёр зулми калона муртакиб шидагӣ. аз аллоҳ битарсед, дар зиндагии зану шавҳаро дахолатӣ накунед. агар метавонӣ, бара ҳамун мардака насиҳат бикун. пас чаро ӯро насиҳатш накардӣ? барои чӣ ӯро аз кори ҳамун задану арақнӯшӣ ӯро бозш надоштӣ, насиҳатш накардӣ? пас ин кори шумо ки мекунед хеле кори зиште аст.